паҷуи феврал дар деҳоти унҷии ноҳи бобоҷон ғафуров асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар қитъаи чилуми ҷамъиати саҳомии кушодаи ба номи саидхоҷа урунхоҷаев дар бунёди боғи интенсивӣ ва кишти картошкаи барвақтӣ иштирок намуданд тавре ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттило дода шуд ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи саидхоҷа урунхоҷаев дораи 20 гектар замини обӣ 90 гектар майдони боғ ва с ҳаз гектар змино و چراگو از مساحت 900 گکتر میدان باغات 710 گکترش رو باغوی حاصل تشکیل می دیاند. با نظر داشته که میدان باغوی کونشده از جدی اقتصادی سمره دلخواه ببار نمی آوردند مسئولین تصمیم گرفتند در مساحت 7 گکتر باغی انتنسیوی بنیاد نمایند. тибқи нақша дар боғи бунёдшаванда ниҳоли дарахтони гелос дар масоҳати чор гектар бо дом дар як гектар ва зардолу дар масоати ду гектар ки ба иқлими маҳал мутобиқ буда ҳосили хуб медиҳанд шинонда шудааст дар асоси тавсияи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ дар ин мавзеъ бо реҷаи чор бардп боғи нав бунёд карда шудааст ки дар ҳар як гектари он ҳазор бех ниҳол истифода мегардад با مقصد افسون حجمی حجم استحصالات و بلند برداشتن صفاتی محصولات تنه در باغ گیلوس 1200 عدد ستون پایه گوزشته شده است که در آینده برای کاری تکنیکای کشو ورزنی بسیار مفید میباشد در اینجا سه نمودی درختانی میوه دهنده شینانده شده است این درختان حالی درختان از حالات خارجی آورده شده است مثلا گراس از ترکیه خرد شده است و هم, هم, هم همچنین از вардашудааст ин ниҳолҳо ниҳолҳои қатпасти махсус пайвандоиатпайвандҳои қатпаст пайванд карда шудааст ва навъҳои ҳозирзамонӣ барои ба хориҷа содирот кардан мувофиқ мебошад дар се сол ин дарахтон аз б0 то с кгами ҳосил дода метавонанд анаҳисоб кунед ки аллакай чи қадар аз соли сеюм чорум мо чи қадараз ин як гектар чи қадар ҳосил гирифта метавонем яни афзалияти якуми инҳо дар ин аст дигар афзалияташ дар он аст ки сифатан инҳо хуб мебошанд маззаашон хуб мебошад ҳаҷма гелос масалан гирим се сду 3 3ду млиметр мебошад хеле калон рангаш хушрӯз сурх ва даруни мева ҳам сурх мебошад хеле бозори бозори хориҷа ҳам хеле мувофиқ аст боғҳои суперинтенсивӣ ва интенсивӣ аз боғҳои анъанавӣ фарқияташ дар он аст ки чи хеле ки гуфтем дар ин ҷо аввал чи ниҳолҳо зиёдтар аст дар боғҳои анъанави садпсд5д00 бе мумкин шинондан дар ин ҷо чи хеле ки дида истодам ҳазор бех дар як гектар ҷойгир карда шудааст ва зуд ба ҳосилдиҳӣ оғоз мекунанд аааллакай дар соли сеюм ҳосилдиҳӣ сар мекунад анъанавӣ бошад дар солҳои панҷум шашум ҳосили наон қадар зиёд медиҳад соли 20б0 аз майдони боғоти ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи саидхоҷа урунхоҷаев дб0 тона меваҳои донакдор истеҳсол карда шудааст соли сипаришуда дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар масоҳати 43 гектар боғ ва 7ф гектар токзори нав бунёд гаридааст маҷмӯан дар асоси барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар давоми солҳои 2016 2020 дар ин ноҳия 2663 гектар боғу токзори нав бунёду барқарор гардиданд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбат бо масъулин таъкид карданд ки бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ назар ба боғҳои анъанавӣ серҳосилу фоидаовар мебошанд аз ин рӯ дастур дода шуд ки майдони боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ дар вилояти суғд зиёд карда шаванд بغداری یکی از سوهای اساسی سوهای کشاورزی جمهوری تاجیکستان و جنبه سردرآمدی سوهای کشاورزی به برفته برای تامین امنیت اوزقواری جمهوری غنی گردوندن سبد استعمالی تامین کارخانه های کورکرد با اشیای خام افزون گردوندن امکانات صادراتی مملکت و با جای کاری دائمی تامین نمودن اخالی موقع معین اشغال می نماید سالی گذشته در میدان 140 هکتار نو از آن جمله در میدان 7 هکتار تاکسوری نو بنیاد کردیم мана мувофиқи барномае ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикстон тасдиқ гардида буд барои солҳои 216 ва 202 дар ин марҳила мо дар майдони қарибки 2600 гектар зиёд боғ токзорҳои нав бунёд кардем аз он ҷумла мо ҳар солан қарибки 20250 гектар боғои кӯҳна мо барқарор карда истодам п6 гектар токҳои кӯҳна барқарор карда истодам мана имрӯз бо иштироки асосгузору сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумуриитоикистон муҳтарам эмомали раҳмон дар ҷамъати саҳомӣ ба номи саидхоа уринхоҷаев барои бунёди ҳафт гектар боғи интенсивӣ асос гузошта шуд мана ин ниҳолҳо навъҳо аз хориҷи кишвар ворид карда шуданд инчунин муҳаллӣ мебошанд ин навъҳо барои содиротӣ мебошанд бунёди боғ интенсив ва суперинтенсив ин ба ҳозира талаботи ҷаҳон ҷавобгӯ мебошад мо бояд ин навъҳои боғро ва чунин намуди шинонидани дарахтонро мо бояд зиёд намоем дар партави дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади самараноку оқилона истифода намудани ҳар як ваҷаб замин дар байни қаторҳои боғи нави интенсивии ҷамъияти саҳомии кушодаи ба номи саидхоҷа урунхоҷаев кишти картошкаи барвақтӣ бароҳ монда шудааст аснои боздид ба пешувои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот дода шуд ки навъҳои тухмии картошкаи киштшуда алладин ва пикас буда ҳосили онҳо дар аввалҳои моҳи май пухта мерасад سال 2020 در جمعیت سهامی کشاده به نام سعید خوجا ارون خوجیف 2890 تونه محصولات پولیزی از جمله 1196 تونه کارتوشکا استحصال کرده شده است. مورید به است که سال 2020 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории вилояти суғд дар майдони снн гектар кишти картошка бароҳ монда шуда беш аз2 азр тонна ҳосил ҷамъоварӣ гардид соли 2у02 бошад кишти картошка дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёдааз с0ҳазр гектар дар назар дошта шудааст ки нисбат ба соли сипаришуда60 гектар зиёд мебошад албатта ҳама ин тадбирҳо ба хотири расидан ба яке аз ҳадафҳои олии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ заминаи воқеӣ мегузорад дар асоси дастуру супоришҳои ҷаноби оли муҳтарам эмомали раҳмон мо тасмим гирифтем ки дар байни қаторҳои боғот картошка барвақтӣ кишт намоем дар имрӯз дар хоҷаги мо зиёда аз даҳ геҳтар кишти картошка гузаронида шуд ки соли ҷорӣ дар нақша гирифтем ки зидааз сад гектар картошка кишнамом назди худ мақсад гузоштемки ҳаряк вааб заминро самаранокистифода будаанятиозқоиаакатротаъминнамобаъдаз ҷамъвовари намудани ҳосили картошка дар ин замин кишти такроригузарондамешаадаз ҷумлаполиз сабзавотбодиарнаузатикишоварзкишамушнторавадазаряк гектар картошкаи در رسای نمایشی تخمه های سایه کشاورزی، چلودو نمودی تخمه به محل مطابق و سر حاصل از قبیل گندم، جو، کارتوشکا، سبزی، شالی، لوبیاگی ها و پونبدانه به نمایش گذاشته شد. باید گفت که این نمودی تخمه ها پیش محلی بوده سمره خوب به با بار می сарвари давлат муҳтарам эмомаалӣ раҳмон аснои боздид ба деҳқонону кишоварзон дастур доданд ки бояд пеш аз ҳама тухмии зироятҳои ба маҳал мутобиқ ва дорои сифати баланд кишт карда шаванд зеро риояи қоидаҳои агротехникӣ ва кишти тухмиҳои баландсифат омили асосии фаровонҳосилӣ мебошад иқдом гирифтем ки дар ҳамин ҷо аа боғҳои нави интенсивӣ бунёд кунем барои он ки меваҳояш содиротӣ буда ҳосили бисёр медиҳад аз боғҳое ки пештара бобоӣ буд аз бобоҳо еросмондаги боғҳо ҳозир кӯҳнашуда то боло фарсуда рафтаистоан ин методи навъе ки мана боғи интенсивӣ шудст ин ниҳоят ҳосили дучандусечандеиҳадагаӯдсчасбаронкзноззанозодкардани хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ ин як такони ҷиддӣ барои пешравии соҳаи кишоварзӣ буда мана дидостон деҳқоно ҳамашонхурсанд вақташон чокшуда баромада кор карда истоданабоғоинтнивӣ кардан ин намуди ноло баъдаз сечор солбароиодироттайёрешавадсолҳои охир ташаббусу дастгириои ҷаноби оли ба соҳаи кишоварзӣ ниоят дараҷа зиёд шуда истодаа деқонниоракороназ ноятсандчункиамбизн ҳам техника мегири аз лзингҳо гирифта метн тракторҳоинав пештара фарсудашудаоазкорондадққатекадоз тракторонавнавкаогирифтакоркуннагиоазисобизаминазисои пешрафткорисоаиоқишлоқешрафта бозормо фаровон дастархонамо пур аз нознемат о азн аз ҷаноби оли ниҳоят дараҷа миннатдор дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз растаи намоиши тамомҳои миллии сокинони ноии бобоҷон ғафуров боздид ба амал оварданд бонувони ҳунарманди ноҳия анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз қабили нон санбуса ҳалвоҳои сурх сафед маҳсулоти нонӣ қаннодӣ шириниҳои аз мева омода кардашуда ва ҳунарҳои қадимаи аҷдодиро ба маъраз гузоштанд мардуми тоҷик халқи ҳунарманду ҳунарофар мебошанд ки маҳсули дастони онҳо мақбули сайёҳони дохил ва хориҷи кишвар гардидааст эълон гардидани солҳои дуан д0 ҳамчун солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар эҳёи анъанаҳои неки ниёгон такони ҷиддӣ бахшид имрӯз ман хеле шод ҳастам ки дар ин чорабини ширкат варзида истодам ва имрӯз идди сада аст барои мардуми мо ин иди садаяк идасти мардумаз ҳаат огоҳ мешаванд ки зимистон бо баҳор иваз шуда истодааст ва имрӯз ҳамаи маҳсулотҳои дастии занони ноҳия бобоҷон ғафуров дар ин ҷо пеш оварда шудааст зеро ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2019 соли 2021 соли рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид ки н барои ҳунармандон як такони ҷиддӣ бахшид ва имрӯз занону духтарони мо дар хонаҳо нишаста ҳамаи ҳунармандии худро ривоҷ дода истоданд аз ҷумла пухтупас дар ин ҷо гирд оварда шудаанд он маҳсулотое ки ҳама ватанӣ ҳастанд мана имрӯз мо мебинем ки ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳунармандии занони мо баҳои баланд додан ки ин боз ифтихори мо аст ва мо кӯшиш мекунем ки дучанд боз меҳнат кунем ва ҳунари пазандагии худро ва ҳунармандии худро боз ҳам ривоҷу равнақ диҳем дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободонию созандаги хуб бароҳ мондашуда бо маром идома дорад имрӯз мо хушбахт аз он ҳастем ки дар ноҳия бо ташрифи ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон якчанд боғҳои интенсивӣ бунёд гардида истодааст имрӯз мо дар рӯзҳои таҷлили идди сада қарор дорем ки дар яке аз боғҳои интенсивии ноҳия имрз мардуми мо бо як хурсандии хушбахтӣ қарор доранд шумораи зиёди аҳолии ноҳия бо куҷои кории доимӣ фаро мегиранд ва маҳсулоти ватанӣ боз ҳам бисёртар истеҳсол мегардад ва занону бонувони мо низ бо ҷои корӣ таъмин шуда барои рушд намудани ҳунарҳои мардумӣ дар ин мавзеъ барои омода намудан ва пухтани таомҳои миллӣ ва барои марди деҳқон қувват бахшидан онҳо ҳамроҳӣ доранд бо ибтикору дастуру супоришҳои ҷаноби олӣ иди сада боз аз нав эҳё шуда истодааст ва дар тамоми минтақаҳои ҷумҳури идди сада бо тайёрии хуб баргузор гардида истодааст ва марди деҳқон барои киштукори бо самари хеш миёнро маҳкам баста имрӯз ба кори худ оғоз намуда истодааст пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳунари катбонаҳои деҳоти ноҳии бобоҷон ғафуров баҳои баланд дода омӯзонидан ва аз худ намудани ҳунарҳои мардумиро барои наслҳои оянда муҳим арзёбӣ карданд